мураббияи муассисаи томактабии рақами 64 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе Фирӯза Ғаниева дар озмуни ҷумҳуриявӣ мураббии соли Тоҷикистон 2021 сазовори ҷойи якум гардидааст. Озмун дар 4 давр баргузор гашта, ҳар як давр ба худ шартҳои гуногун дошт ки Фирӯза Ғаниева аз ҳама даврҳо баҳои баланд гирифт ки дар натиҷа ғолиби ҳамин озмун гардид. дар даври ноҳиявӣ дар ноҳияи Шоҳмансур аъзои ҳакамон аз иштирокчиёни 10 кӯдакистони ноҳия барои иштирок дар даври шаҳри озмун танҳо ӯро роҳхат доданд. ҳамин бовари онҳо буд ки ин мураббияи ҷавон илҳоми дубора гирифта ба пеши худ мақсад гузошт ки ба хубӣ омода шуда дар даври ҷумҳуриявӣ ғолибиятро соҳиб мешавад. ҳамин тавр даври шаҳрӣ низ ба анҷом расид ва Фирӯза Ғаниева ба ғолибият як қадам наздик мегашт. барои иштирок дар даври ҷумҳуриявӣ низ бо маҳорати баланд омодагӣ дида дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни мураббии соли Тоҷикистон 2021 тавонист ки ғолибиятро ба даст биёрад. бояд ёдовар шуд ки даври ҷумҳуриявии озмун давоми 3 рӯз идома ёфта, ҳар довталаб тибқи низомнома шартҳои муайяншударо иҷро намуда соҳиби холҳои зарурӣ гаштанд. дар даври аввал, даври ноҳиявӣ ки буд, аз ҷониби роҳбари муассисаи томактабии ширхӯрок кӯдакистони рақами 64 ман ҳамчун иштироккунанда аз ин муассиса пешниҳод карда шуданд ва ман дар даври ноҳиявӣ иштирок намуда сазовори ҷойи якум гаштам. ман ҳамчун намоянда аз ноҳияи Шоҳмансур дар даври дуюм, даври шаҳрӣ иштирок намудам ва шартҳо хеле душвор буданд, аммо ман тавонистам ки дар ин даври дуюм ҳам сазовори ҷойи аввал гашта намояндаи шаҳри Душанбе дар озмуни ҷумҳуриявӣ мураббии соли Тоҷикистон иштирок намуда ғолиби мутлақи ин озмун гардам. шартҳои асосии даври ҷумҳуриявии озмун ин ҳисоботи мураббияҳо дар бораи фаъолияти педагогӣ, саволу ҷавоб аз рӯи санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа, таҳлилу баррасии ҳолатҳои равонии педагогӣ, гузаронидани машғулиятҳои таълимӣ, баргузории мизи мудаввар, тасвир ва сохтани мавод тибқи мазмуни раванди таълиму тарбия иштирокдорон фаъолияти хуб нишон дода ҳунару маҳорат ва донишу малакаашонро пешниҳоди ҳакамон гардониданд. ман мураббӣ ҳастам ва аз касби пешакардаи худ ифтихор дорам ва ифтихор аз он менамоям ки дар таълиму тарбияи комили насли хурди миллат ки онҳо ояндасози миллат мебошанд саҳми худро мегузорам. ман фахр мекунам ки сокини пойтахт шаҳри Душанбеи зебо мебошам. мақсади асосии озмун дарёфт ва муаррифӣ намудани мураббиёни боистеъдоду навовар ва эҷодкор, дастгирӣ ва ҳавасмандгардонӣ, ташаккули қобилияту фаъолияти эҷодии онҳо дар замони муосир, такмили донишу маҳорати касбӣ ва паҳн кардани таҷрибаи пешқадами педагогӣ, қадрдонии меҳнати онҳо яке аз ҳадафҳои муҳими озмун маҳсуб меёбад. бояд бигӯем ки ғолибон бо нишони аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шудаанд.